салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва имрӯз ман як чизи дигаи нава шумода муаррифӣ мекунам. Дӯстони азиз, иф ҳабелик несай тарақас нагзаронем видеора. Гӯш кунен хуш шурӯъ. Ман худам лично ҳамин кор да заинтересованам. Беҳад вақте ки ҳамин рекламаро мара предлагат кардан, ман худам гуфтам ки мешавад ки ман кор кунам. Гуфтанд ки мешавад, на ки рекламаи мора ки баъд ман дар оянда ният дорам ки рекламаи фабелик нагирам, анами рекламаи ҳамин ширката худам кунам ва одам ҷамъ кунам. И дар оянда ҳозир аста гӯш кунем маълумот дар бораи ширкат. Иш фирмаи корейская косметика дора, ҳама чи хулоса дора, ширкати Atomy ном дора, корейская косметика. Ва нигоҳ кунем, ман нақл мекунам ки дар инҷа чӣ хел кор кардан мумкин аст, чӣ хубиҳо дора дар инҷа кор кардан. Дар инҷа кор кардан ҳамин қадр хубиҳо дора ки шумо як бор харид мекунед дар 1500 рубле ва кабинети шумо аллакай фаъол мешавад ва шуморо маҷбур нест ки ҳар моҳ харид кунед. Умуман дига метавонед ки харидам накунед ва балои шумо ҳар моҳ намесӯзад. Масалан дар дигар ширкатҳо бал месӯзад, ай моҳи нав ай сар мешавад. Дар инҷа не. Ирам ҳамун система, просто балот намесӯзад ва харид кунӣ ҳатмӣ нестай ҳар моҳ. Баъд духтаро ширкати Atomy дар тамоми дунё бигем фаъолият мекунад. Дар Россия, дар Қазоқистон, Ӯзбекистон навъ кушодан, насиб боша ба наздики дар Тоҷикистон ҳам филиалаш кушода мешавад. Ва ҳама муҳимаш ки ин маҳсулот сертификати ҳалол дора, метавонед бе ягон дидилагӣ худтон истифода баред ва чӣ хеле ки мегӯям премиум классай маҳсулоташ, маҳсулоти качественӣ бо сифат. То ҷое ки ман медонам дӯстони азиз, аллакай занои тоҷик дар ин ширкат то 100 000 рублей маош гирифтесиян ва дар иҷорам ҳам хеле бонусҳо ҳастай, призо ҳастай бо барои фаъол будан, масалан ноутбук, сафар ба хориҷа, ана беҳад призои пулӣ бисёр доранд. Хулоса касоне ки дар фабелик кор кардагиянд, аллакай ин кор барошон дикарадая медонанд ки чӣ хел кора пеш баранд ва касоне ки мехоҳанд ки дар ҳамин ширкат кор кунанд, ман номи Амир Шоира Бонура рақамша номша дар болои экран мемонам, шумо метавонед муроҷиат кунед. Телеграм, ватсап, имо, вайбер ҳама чӣ доранд ва шуморо он кас регистратсия мекунанд, ҳамаи кора мефаҳмонанд. Худохоҳа баъди Москва равӣ ман ҳамин кора сар мекунам. Барои ки кореро ки аввал сар кунӣ, нав сар шуданашда ҳатман муваффақ мешавӣ. Мисол ҳозир чизе ки нав мебарояд, сразу кадоме ки ҳамин кора пеша кард, ӯ одам метавонад ки сразу одам ҷамъ куна ва хиёл мекунем ки одам ҷамъ кунӣ, одамои худмонда уже ҳичие, барои ки духтарои мо аллакай дар ин система кор кардагиянд ва кор кардан барои ино дар хариди фурӯш ё ки одам ҷамъ кунӣ проблема нест. Подписчикои азиз, имрӯз видео камтара кӯтоҳ мешавад ба хотире ки ман даводави бисёр дорам ва касоне ки овиди реклама менависед, ман рақамҳои худман мемонам, бинависен, барои ки ҳар як комментария барои реклама рақам мепурсем, отдельно нанависем, ҳозир рӯи экрана мемонам. Ва чӣ хеле ки гуфтам, ҳамин ширкат ман дар оши муфти Орисо беҳад ман ҳамин ширката кор шуда заинтересована шудам ва ман якчанд канал дорам, нағз медонед. Агар ман ҳамин корро пеша кунам, яъне ки ҳамин корро пеш барам, ман як канал ман ният дорам ки полностью ҳамин кор дар ширкати Atomy да бахшам, видеоҷа оиди ҳамин ширкат шава, оиди маҳсулоти ҳамин, оиди кор дар ҳамин ширкат ва оянда дар вай канала реклама мекунам. ҳозираш дар кадоме дар реклама дар корай вақте ки менависен, фақат ватсап да бинависен, барои ки мара мегӯянд ки мо вайбери пештара да нависем ҷавоб надодим, ман вайбер истифода намебарам, тоқа ватсап ҳамин рақамода истифода мебарам. Фаромарсаш дар дора бара бояд ки биравем, ман бояд бирам ягон кроссовки гирам ва баъдан теҷи ҳамин якда чиз дошта, чизои ӯро бояд бигирам. Бо чӣ кори дига дорам, дилафрӯз да обув харам. Гапам данимаш монд, кадоме тахтах кард, очам ҳозир бояд биёяд ва чӣ гуфта метавонам, Москва рафтан барои чӣ мери, барои кор ки мери, ман гуфта будам аҳамият надодем, фармоиш биштар дора, кадоме нависта ачки мекуна, ачки мекуна заринаш пастай. Ана Москва мо вохӯрӣ мерем, як вохӯрӣ мерем, кормон агар барор гира ҳатман шумода нақл мекунам оиди чиай ва садовод мерем. Садовод яду кори дига дорем ба дӯстои наздики ман
ва ё қати вохӯрда бошам як кордо короче як ала план дорем мо подписчиков ма намедонам то куҷо ва ё амалӣ мешаванд худо хоҳа амалӣ мешаванд мо умедворем ки планои мо қади духтаро амалӣ мешаванд яд 3 корбора корои бизнесҳои интернетӣ инами майдачайда хулоса ба ҳамин хотир нияту да 2 ҳафта рафтанай ман раҳмонали 1 ҳафта гуфтам агар бифаҳмам ки 2 ҳафта макахе гуфтагимда какирам ва бигӯм и кормона шид и кормонози дер шид агарчи 2 ҳафташ кунам ма 1 ҳафта иҷозат гирифтагим ана насиб пага мирам ма уже пага дар охири видео духтаро камтарак оиди маҳсулотҳои ҳамин ширкате ки ман шумо да гуфтум мемонам тамошо кунем фикротуна дар комментария бинависед касоне мегӯянд ки хусусият ай реклама безор шудаем подписчикош мо бояд безор нашавем мо ба хотири реклама ҳозир видео мекунем барое ки мо ай ютуб либосудавҷи рафтавана ай ютуб пул намегирем ва мо да чӣ дар кораи просто видео кардан вақте ки мо пул нагирем барои ми шумо бояд меҳнатҳои моро қадр кунед ва бифаҳмем ки ҳамаи и якдигараш қати пайваста намешавад ки просто бефоида мо вақт нагзаронем видео кунем ҳар як ҷое ки мо мекунем реклама дорад яъне ки реклама қати мо зиндаги кардастем ҳозирашда ба ҳамин хотир зиқ нашавед оли хай ки ютуб пул дод видео бе реклама мешаванд духтаро ҳозираш да камтарак видео дар бораи маҳсулоти ширкати атомӣ мемонам бибинем фикротона бинависен баъд бо хай пага блог да мефаҳме ки чӣ гап шид ҳаматон да хайр нағз монен сиҳати саломатӣ мехоҳам барои ҳаматон. Друзья, оказывается, покупать лучше. По прежним ценам все еще возможно. Интернет-магазин корейских премиальных товаров оставил для своих партнеров цены прежними. Премиальный корейский уход, чистейшие добавки и витамины, товары для жизни, товары для дома, вкуснейшая корейская еда, гигиена. Все, что нужно для жизни простому человеку, самого лучшего качества есть в этом интернет-магазине. Энергия ампул. 4 ампулы созданы для того, чтобы избавить вас от любых несовершенств кожи. Активные ингредиенты каждой ампулы смешиваются с основными непосредственно перед первым применением, после чего изменяется цвет и вязкость содержимого, и получается стабильно, максимально эффективная формула. Каждая ампула рассчитана на неделю и решает разные задачи. Номер 0 – это увлажнение и упругость кожи. Номер 1 – это сияние. Номер 2 – упругость и лифтинг-эффект. Номер 3 – анти-эйдж, останавливает старение. Через 4 недели курса ваша кожа будет сияющей и упругой.